салом алейкум ба ма бародаро, ба ма подписчикои канал. хуш омадем бародарои азиз. имрӯз хостам барои шумо якчанд мошинои арзона барои шумо пешкаш кунам. пешай видеоро сар кардан бародаро ҳатман дар канал подписатсия кунен, дар видео лайк монен ва дар таги комментария ҳатман фикрҳои худтона нависен оиди ҳамин видео бародаро. имрӯза курс валюта 1000 рубли русӣ 142 сомони тоҷикӣ мебошад. шахсоне ки мехоҳанд мошини худашонро ба фурӯш бароранд метавонанд ба ҳамин рақамҳо дар рӯи экран буда ба мо равон кунанд бо тариқи Viber, WhatsApp. мо ҳатман дар видеои оянда мегузорем. видеоро сар мекунем пеша як рекламаи хурдака. шахсоне ки мехоҳанд аз шаҳри Москва ба сарҳади Қазоқистон сафар намояд, марҳамат ин компания баҳри шумо. ин компания тӯли чанд сол аст ки бо мо ҳамкорӣ дорад ва то ҳол аз тарафи муҳоҷирон ягон шикоят кардагӣ нестанд. компания бовария ба шумо кӯмак мекунад агар бо ҳуҷҷатҳои шумо ягон проблема бошад. шахсоне ки аз номи канали BEMINAT гап зананд ба онҳо 500 рубл скидка карда мешавад. номерош дар рӯи экран ва дар таги видео монда мешавад. сафари хуш ба шумо хоҳонам. мошини фурӯшӣ соли бароришаш 2007 сол, мотораш 3, мошин дар ҳолати хуб аст, срочно фурӯхта мешавад, боз савдо мешавад. ягон Мерседес сечка ё АСТРАЧИ меша болои сум битан бародаро. нархш боша бародаро 90 000 сомонӣ. номерош барои занг задан +7 924 466 44 54 +7 924 562 67 31. номерои Россия. шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошини фурӯшӣ соли бароришаш 2001 сол, дизел. мошин қарор дорад дар шаҳри Иркутск. нархш бародаро 300 000 рубли русӣ бо савдо мешавад. ин бародар мунасабат ба Тоҷикистон рафтане. агар ягон мошини майда дар Тоҷикистон ҳам боша алиш мекунад. номерош барои занг задан +7 999 642 1636. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки харидоранд ё ин ки алиш метавонанд занг зананд. якчанд бародаро хостанд ки ОПЕЛ седан ба навор бигирем. ина марҳамат. ОПЕЛ седан соли барори 6992 дар шаҳри Қуръонтепа қарор дорад. моторш 1.6 ҳуҷҷат надорад. 4 баллони нав, краскаш нав кардагия. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархш боша бародаро 20 000 сомонӣ. агар харидори аниқ боша боз арзон ам мешавад. номерош барои занг задан 8 965 452 22 29. метавонед бо тариқи имо WhatsApp ба ин бародар занг бизанед. мошини фурӯшӣ соли бароришаш 1995, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин задагӣ нест, пусидагӣ надорад, 100%. нархш боша бародаро 22 000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 887 74 30. номерои Тоҷикистон. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. ҳатман бародаро дар видео лайк монем ва видеоя то охириша тамошо мекунем. бисёр бародаро хостанд ки мо ОПЕЛ ХЭЧБЕК ба навор бигирем. ина марҳамат. ОПЕЛ ХЭЧБЕК соли бароришаш 1997, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне Қуръонтепа. ягон расход надорад, кондитсионерш кор мекунад. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб аст. нархш боша бародаро 34 000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 907 50 53 38. номерои Тоҷикистон. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки харидоранд ҳатман ба ин бародар занг бизананд. марҳамат бародаро. боз як ОПЕЛ ХЭЧБЕКи дига соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша бародаро 25 000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 904 44 88 83. номерои Тоҷикистон. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро.
марҳамат бародаро, ОПЕЛ каравани фурӯшӣ соли барори 6997, мотори 1.6, коробка механик, бензин, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш боша бародаро 27000 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 161 39 73. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. ОПЕЛ ХЭЧБЕК фурӯшии соли барори 6995, мотори 1.6, коробка механик, газ, бензин, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш боша бародаро 25000 сомонӣ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зананд. Номерош барои занг задан +992 919 10 81 62. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд ба ҳамин бародар занг бизананд. як ОПЕЛ ХЭЧБЕК фурӯшӣ соли барори 6998, мотори 1.6, коробка механик, бензин, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Танировка документ 10 моҳи дига мондагия бародаро. Номерош барои занг задан +992 97 02 9049. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. нархи мошин бародаро 39000 сомонӣ бо савдо мешавад. шахсоне ки харидоранд метавонанд ба ин бародар занг бизананд. ОПЕЛи фурӯшии соли барори 6997, мотори 1.8, коробка механик, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш боша бародаро 37000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 888 06 33 99. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки харидоранд ҳатман ба ин бародар занг бизананд. ОПЕЛ ХЭЧБЕК соли барори 6996, мотори 1.6, коробка механик, газ, бензин, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша бародаро 38000 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номерош барои занг задан +992 7 56 56 20. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. як сола танировка, газ, бензин задагӣ надора, срочна фурӯхта мешавад. метавонанд занг занед бародаро. марҳамат ОПЕЛ ХЭЧБЕК фурӯшӣ соли барори 6996, мотори 1.6, коробка механик, газ, бензин, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша бародаро 33000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 988 19 72 19. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки харидоранд метавонанд ба ин бародар муроҷиат кунанд. ҳатман дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунем бародаро. бисёр бародаро хостанд ки ОПЕЛ седана ба навор бигирем. ина марҳамат ОПЕЛ седан соли барори 6997, мотори 1.6, коробка механик, газ, бензин, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша бародаро 35000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 985 87 87. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат бародаро Мерседес ХЭЧБЕК соли барори 6998, мотор ДВ4, коробка автомат, газ, бензин, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша бародаро 69000 сомонӣ. ягон камбудӣ надорад. номерош барои занг задан +992 98 90 80. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. мошин дар ҳолати бениҳоят хубай. шахсоне ки харидоранд метавонанд ба ин бародар занг бизананд. ҳатман бародаро дар канал подписаться кунед, дар видео лайк монед ва видео поделиться кунед дар имо, вайбер, ватсап, то ин ки ҳар рӯз барои шумо ҳам хеле видеои нав ба нав пешкаш кунам бародаро. марҳамат бародаро ваз 21 да якчанд бародаро бисёр дар комментария хоҳиш карда буданд. гуфтанд ки ягон нолдаи нормальни состояния парто беҳтарин ша парто. бародаро кофтем ёфтем баҳри шумо. ина марҳамат ваз 21 да соли барориш боша бародаро 2006 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша бародаро 30000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992
188 91 0706 номери Тоҷикистон. шахсое ки харидоранд метавонанд ба ин бародар занг бизананд. ВАЗ 21-14 соли бароришиш 2006 сол, мотори 1.6 коробка механик, газ бензин, машин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш бошад бародаро 20000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 122 32 23 номерои Тоҷикистон. шахсое ки харидоранд метавонанд ба ин бародар занг бизананд.